Мугамбо, чикор кардиси ту? Гӯш кун. Калаш. Лабай, мошиноро дидем? Ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёрова дар Россия дар ан ҳамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку, аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. Бача. Ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон, ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. Бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. Бале. Нумераҳакҳои бобош, шумо фаҳмидем, ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ будай. Шумоам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. Холдорбай, гӯш кун мара, ба итарӣ намешава. Чикор кунем? Биё мерем, мусофир қади муомила мекунем, мегӯем ки бобӣ, мо ҳам инсонем, ту ҳам инсонӣ, биё як дилёӣ мекунем, мо ҳам ту да фарзанд мешавем, ту ҳам мо да падар мешавӣ, биё мо да ту хизмат мекунем, ҳамчун фарзанд дастёрут мешем, ха, ҳеҷ гап не, думодут мешем, охи гандагӣ дорам. Гардами хама мега шамшер намебура ку. Мегӯянд ки санги вазвина обуна мебарам. Ҳо, тоғри меги. Чӣ гуфтӣ? Ҳо. Мешавам хел. Шояд ки муомила кунем як. Ҳарчи боду бод, рафтем, аз пеш мардонавор гап мезанем, рафтем. Рафтем. Инамита медроем, дуру мерем, баъд фикру андешаомона хулосаша мебирорем. Духтароро дидӣ? Оғол даромадан. Оғол даромадан. Ҳардуш оғол даромадан. Чӣ кор мекунем, ака? Мерем пеш. Ҳарди духтаро дадро медорам, чином дивижон мекунам, кадомеш шувай. Чанги хок, шамол. Салом алейкум, чӯҷаҳои ман, салом алейкум. Кия? Бурин, бурин, бурин. Бурин, ҳамин ҷай бурин. Чӣ қадар хушрӯени, чӣ қадар базебен, чӣ қадар фасони. Ай, бобим зада. Боби боси. Ара салте мегум, мекшумуда сағай. Сағра мегум, бес мегум, сағра эббей. Ай, Насиба ҷон, чо кардӣ? Чаро мехӯрӣ, Насиба? Де, бо ту апай мара мезанӣ? Ай, боби ма задама. Мурдум. Мугамбо, чикор кардиси ту? Гӯш кун мара, холдорбо, ту одами ман медонам ки бақувватӣ, ишқи пок дорӣ, яъне ки дил ба ӯ наздикӣ. Ту бара ҳамчун Ҳамчуда мумкин моменте ҳасте ки ти движение мекунӣ, корот барор мекунӣ. Дилшона меоем, дилшона. Яй, кая қатитай? Ай, аввал қатим буд, яха каска қатима мегардам, каска қат. Ана. Ана. Ман ҳамиҷа нигаҳ мекунам. Майли, ха. Барори кор. Хеле ба фикрам ганда шата мехӯрам. Духтаракҳои хушрӯ, охе, та кай мо дум ба думи шумо, мо кӯҳ ба кӯҳ бугардем, охе? Духтаракҳои хушрӯ. Киё шумо? Чӣ мехоҳед шумо? Охе, мо қатӣ мугам, мо ранги маҷнун шудагием, ай думи шумо кӯҳ ба кӯҳ маҳқул шудагием, духтарака. Ба худо ки маҳқул шудагием, маҳқул. Ина мугам мо мо. Кадомиш махқулайта? Бобиҷон, ма бузғалама гум кардам, бузғалам гуфтум, ҳамиҷа наомада боша. Ва, калаш пари. Каска буде. Холдарбой, бикрес. Дурда кӣ боша задеста? Ношукргаму духтара шумо сарма дар уғрак реза кадан. Ман медонистам, ман медонистам, ки кор мешава. Ман нарафтам. Гӯшке, дастуру мешӯи, ои медони чи? Ои шифо. Шифо меги, ака. Боби холдорбой, бояд ки одам дилмонда нашава. Барои чӣ бугӯ? Хоб. Бузургои мо гуфтагиянд, ки агар бо арра буран ҳарду поям, ба зону гар наоям, бевафоям. Хеле гуфти она. Дастро табушу салхи ка, ова бишабе, ова бишаб. Сағираҳо! Бо пеш навасои мо омадеда? Не, ма пеш наваса шумо наомадам. Чӣ кор мекунӣ инҷо? Намебинӣ, хар мо додестам. Қатиё ма дига ҷанг намекунам, дӯстӣ мекунам, дилшонама меом. Ма катиё дӯстӣ мекунам, ба ҷанг нашид, муомила мекунам, вале дар охир чӣ хеле ки гуфтиян.